Таджикистон. Ина мия раисшон. Таҷовузгунанда мияй. Приказ таҷовуз ами мета. Судёи ҳастан занг мезанад занако мега ки мерам пеш мега таваллуд кардагӣ мегум ҳо ман 4 кӯдак таваллуд кардам дурӯғ мега ту чӣ тариқ ки 21 солаи 4 кӯдак таваллуд кард. Лекин мардуми бадахшон агар якта халифашона баран ризқ кунад дадани Раҳмонов дакунш чӯ мезанад Раҳмонов ира бифаҳм. Мардуми бадахшона ай рӯшона ай хориға аз дигар манотиқи бадахшона агар як халифаша бара Раҳмонов ризқ кунад Раҳмонова ба чакишта мекунад. Анане ки мардуми ванҷи мардуми Язгилоб хапай барои чӣ? Ана як проблема. Мардуми ғарм хапай, мардуми Қурған хапай, мулошона бара ризқ мекунад. Не бародар, чӣ? Хуҷанд хапай, Истаравшан хапай, Исфара хапай. Барои чӣ? Яна шоҳиён ҳамоне ки ина ятим шоҳиён, анами шоҳиён, анами шоҳиён, ҳамон шоҳиён. Анами шахсе аст ки занои шуморо раиси судиёҳоай. Инами одам алимент ҳама ҳами корро ҳами туғри мекунад. Судиёи ҳами барои и худшам дихтат ёр мекунад. Барои амирам агар зан ягон тадхишрӯ боша, агар яке роиш кардагӣ боша, мумкин пеш шоҳиёншам роӣ кард бошанд. Фаромӯш накунед гапа. И гап дурӯғ нест. И гап тухмат нест. ғалатто нафаҳме, безеб нафаҳме гапма. Кадоме зан дар Россия боши, зан агар рафта боша барои ЗАГСа бридан, мумкин пеш шоҳиёншам роӣ кард бошанд. Фаромӯш накунед гапа. Хоҳармона, занора, ин терикор бисёр мешавад дар Тоҷикистон. Ина мия раисшон. Таҷовузгунанда мияй. Приказ таҷовуз ами мета. Судёи ҳастан занг мезанад занако мега ки мерам пеш мега таваллуд кардагӣ мегум ҳо ман 4 кӯдак таваллуд кардам дурӯғ мега ту чӣ тариқ ки 21 солаи 4 кӯдак таваллуд кард. Мега ака ман дар 16 солагим туй кардам барои амқа ман 4 та таваллуд кардам. Мега гани кӯдак таваллуд кард. Мегум барои чӣ хоҳар мегӯ таваллуд кард. Мега агар бигум таваллуд кардагӣ нестам, мега я бор аввал бибра қатима ховра баъд гуфти гапо корта ҳал мекунем. Ина ишқ, инами паданалат, инами шоҳиёни худозада, инами лаънат карда Аллоҳ, инами раиси судиё амия, инами иззат амона дар масъалаи суд карданаш я судия ами ҳукми суд чабровардагӣ. Дида инами ан ҷинояткоро, инами ҷинояткоран, инами миғили дигари шаби. Ин шаби бо хунасохта СС аби фурашка шаби мегӯ ранги фурашкаи Гитлера хунасохта нигаш ку фурашкаша. Агагакат рахмала фала биапса маза миллат байша аза миллат. Чум чӣ мега паданалат? Не бародар Муҳаммад. Бародар Муҳаммадибол Садриди. Ма ба Худо қасам бародар Муҳаммадибол Садри ма на мардуми ванҷам, на мардуми Язгилоб, на мардуми Бадахшон. Ма аз Душанбе ҳастам. Бо ҳамада мегӯям, ма аз Душанбе ҳастам. Абдулло Язгиломӣ ба хонаи мо даъват шуда буд. Ман ростӣ гапа мегӯям. Падару модари ман шумо бихезен охи шумо чӣ қаб кардаед? Ҳамон мардак вақте мушкилӣ буд, омадак дар хизмати мо буд. Як тине нагирифтаем мо. Аламо мекунам ба Худо ака ки хонаи мо ду бор омадагия. Ман чӣ дурӯға бигӯям? Валлоҳи қасам мегӯям. Кадоме чӣ камбағале мебуд, чизе мебуд мерафтам. Ве мардуми Язгилом бад ҳама ба шумо ёрдам мекардагия мардако акав дода. Бихелен хаб накунед. Ай пиши иззат амон ҳама тоҷикоро бурда тирмаву зиндонӣ киштесия. Шумо ки хаб кунед, пага ҳамаро мегирам мефушам Тоҷикистон мерава. Саломат боши бародар Муҳаммадибол Садри. Саломат боши бародар. Аллоҳ ҳифз. Ман ака камтарак асабонӣ мешавам ба Худо қасам рӯз ба рӯз. Ман ҳамин чӣ шиҷо бояд асабӣ шавад дар коре ки зулми хоҳар модар номус мебинӣ. Ту вақте ки асабӣ нашавӣ ту номус надорӣ. Ака ҷон ҳазрати пайғамбар мега ки эмон надора. Ҳазрати Али мега эмон надора шахсе ки ҳадисай мега эмон надора шахсе ки ғайрат надора. Эмон надора шахсе ғайрат надора. ғайрат манзурш ҳамияе ки номуси мардонагӣ надора. вақте мебина ки хоҳар зану модарша як инсон таҷовуз кардааст бо хаб мекунам, мешна ки яки худ ма таҷовуз накунам бехаб кунам. марги твори мардак бе мурғай ту биай яхи ҳайвонта бо мехоза машери нари фалон ту сари қавти ту ичи нести. ту агар ягош мешизан та таҷовуз намекан, хоҳар та таҷовуз намекан. оли ҳамунеш мегӯм ку дастинаш мезана ма шери нари фалон ҷом брапурсага занша қати хоҳарш ба хомат Раҳмонов таҷовузш кардиям. Ихсе шер нар мега. Не, дырыз бародар Муҳаммадибол Садри ба Худо қасам бисёр судия судия бигӯ чӣ дезани мана таҷовуз кардӣ?
چیزا خواهد من تجاوز کردی؟ بسیارش خیال میکنم برادر که ما مشکلی نداریم. اگر تک تا بگیری منم یک جوانم، منم میخواد که مکتب بخونم، منم میخواد که زن بگیرم، منم میخواد زندگی خیلی پیش برم. آخه من چی دارم برم هر چیز بدم کوس بدم. آخه ای مردم یک بیدار شویم به خدا قسم الله مرا میکنه ایتن شما که مردم تجاوز کردم. آخه وقتی ای شیرینشاه شوتیمور گامینه ای نصرت رو محصول میزنه. آخه یک براک امو قهرمان خودم رمومالی بگیرین ایسه. این اکسیون کلی همی دادن سیاه بود. مرغ توجیک رحمان فای. نه فرودار ببین که یا مورد دست میکروفون رحمان فای. اینا میخوام پا دیگه اگون گپ دیگه نسته. یا برادر من الله میگم بچه‌ها توجیک به خدا قسم میگم جوانا بخیزین هوشیار باشین. هوشیار باشین. برنامه تماشا کنین آماده بشین. روزای نزدیک ان شاء الله همش خوب میشه. سلامت باشه برادر محمد گلزاده. واتساپ قبول میکنیم. بله.